ассалому алайкум кадбонуани азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи як десерти хеле хушмазза, хушранг ва аз ҳама муҳим фоиданокро пешниҳод мекунам бо номи каду асалӣ. ин десерт бартариҳои хеле зиёд дорад. ҳам камхарҷ аст, ҳам хушмазза ҳаст, хушранг аст, фоиданок аст ва ба зами ин хеле осон ва роҳат омода мешавад ва онро метавонед ҳам бо чормағз, бо хома, бо бастанӣ нӯшиҷон кунед. умедворам писандатон меояд. ташаккури зиёд барои дастгириҳоятон. хуб, шурӯъ мекунем. каду асалиро аз 2 кило каду омода кардам. кадуро тоза карда ба пораҳо тақсим мекунем ба андозаи 1 лаълича. ба дег ним паймона об мерезем ва акнун кадуҳоро қабат ба қабат чинда ба ҳар қабаташ шакар мепошем. шакар бояд ба андозае бошад ки пурра рӯи кадуҳоро пӯшонад ва барои 2 кило каду 500 грамм шакар кофӣ аст ва сарпӯшашро пӯшонида мегузорем 1 соат дам бихӯрад. баъди он сарпӯши дегро мегирем ва мегузорем ним соати дигар дар оташи миёна биҷӯшад то ба қиём биёяд. хуб, омода шудааст нӯшиҷон ва акнун аз болояш чормағз ва ана ҳамун шарбати асалиро аз рӯяш мерезем то хушмаззатар шавад. умедворам писандатон омад. ташаккури зиёд.